салом дӯстони шабакаи биография филм. имрӯз мо дар бораи қаҳрамонҳои дигари филми доктор ташриф ҳарф мезанем. ҳатман ба шабака обуна шавед ва навборҳои навро интизор шавед. қаҳрамонҳое ки имрӯз мо ҳарф мезанем аксҳояшонро мебинед. хуб, ҳарф мезанем дар бораи актёри дигаре ки серзан буд ва духтарбоз ҳам гӯем хато намекунем. агар ки омода бошед рафтем азизон. марди қоматбаланд, чашмкабод, ҳунарманди дилрабо, овозхоне ки бо тембри аҷиб, дили пурғавғои пурҷӯш дорад. ҳама ин дар ҳунарманди асил Онура Туну дида мешавад. Онура Туну як ҳунарманди турк аст ки бо бисёр филмҳо ва сериалҳои телевизионӣ маъруф аст ки дар он ӯ асосан нақшҳои асосиро мебозад. Онури Хурд 2 июли соли 1985 дар шаҳри Чанаккале таваллуд шудааст, аммо дере нагузашта оила ба Юнон ҳиҷрат кард. баъдтар оила ба ватани модирашон Туркия баргаштанд, аммо дертар. падари песар ва бародари калонияш муаллими математика, модари ӯ хонашин мебошад. хобби асосии Онур баскетбол ва волейбол бозӣ кардан мебошад ва ҳатто як қисми дастаи асосӣ буд. дар навраси бача як намоишномаи театреро тамошо карда буд ва ҳайрат афтод. пас аз ин ӯ ба намудҳои гуногуни эҷодиёт ба таври ҷиддӣ таваҷҷӯҳ зоҳир кард. вай дар намоишномаҳои театри мактаб фаъолона иштирок мекард ва мусиқии марбут ба жанрҳои гуногун таваҷҷӯҳ дошт, аммо классиконро махсусан дӯст медошт. пас аз хатми мактаб ҷавон маълумоти иқтисодӣ ва мусиқӣ гирифт ва донишгоҳи Эйлули Измир ва консерваторияи Эгеяро хатм кард. дар аввал волидон ва бародар зидди Онур буданд ки худро ба эҷодкорӣ бахшад, аммо вақте ки онҳо ба ҷиддияти ин қарор боварӣ доштанд ва муваффақияти аввалинро диданд, ӯро дастгирӣ карданд. ҳангоми таҳсил дар донишгоҳ Онур ҳамчун модели касби 4 сол кор кард ва дар баробари таҳсил дар консерватория ӯ асосан актёриро дар маркази санъати Мужата Гетсен омӯхт. нахустин бозии Онур Туна ҳамчун актёр соли 2011 вақте ки ӯ нақши Сирак ба Кирҷиро дар мелодрамаи силсилаи Life Goes бозид ки 2 сол рейтинги баланд дошт сурат гирифт. кори дуввуми ҷиддии ин қаҳрамон филми ҳикояи проблемаи хурди Эйлул буд. ҳамзамон ба мавсими охири ин филм силсилаи детективи бузурги детектив Флинт ба навор гирифта шуд ки нақши асосиро ба Онур бовар карда буданд. пас аз як сол Онур Туна даъватнома барои кор дар силсилаи романҳои ҷасуронаи диловарҳо гирифт. баъд филми Интиқом барои гузашта пешкаш карда шуд ки дар он низ нақши калидеро дорад. то имрӯз асари охири ӯ силсилаи филми Себи мамнун мебошад ки соли 2018 ба мардум пешкаш карда шуд. пас аз интишори сериал дар телевизион тамошобинони мухлисони актёр ба таври назаррас зиёд шуданд. бояд гуфт ки Онур Туна дар филми доктор Ташриф низ нақши ҷолибро бозидааст. ӯ метавонад бо ин нақшаш таваҷҷӯҳи миллионҳо нафарро ба худ ҷалб намояд. дар маҷмӯъ Онур дар 6 филм нақш офаридааст. ба назар нагирифтани он ки ситораи сериал инчун як навозандаи боистеъдод аст нодуруст мебуд. вай гитарро олӣ менавозад ва суруд мехонад. чанде пеш Онур албоми Ӯзай Мисалиро сабт кард ки дар он композитсияҳои худи бастаи ӯ мавҷуд аст. сурудҳо зуд ба дили шунавандагони турк роҳ ёфтанд. яке аз сурудҳо дар силсила филми Себи мамнӯъ пешниҳод шудааст. азбаски Онур студияи сабти худро соҳиб шудааст ваъда медиҳад ки дар оянда барои сериалҳои нав мусиқӣ таҳия кунад. ба гуфтаи худи навозанда бештар пессимист аст. аз ин рӯ вай аксар вақт оҳангҳои ғамгин эҷод мекунад. вай ба эҷоди сурудҳо дар сулҳҳои мактабхонӣ вақте ки бародари калонияш ба хона гитара овард оғоз кард. Онури ҷавон ногаҳон фаҳмид ки ӯ имкон дорад мусиқиро бо калимаҳо омӯзиш диҳад ва ба ин як қисми ҷони худро илова кунад. беҳтарин суруди песар ҳатто дар нашри чопии Радикал нашр шудааст. 3 маротиба донишҷӯ ғолиби озмуни бастанкорон гардидааст. ситораи экранҳои телевизион ҳаёти шахсии худро таблиғ намекунад. аз ин рӯ агар баъзе маълумотҳо дар воситаи ахбори омма паҳн шавад, ин хеле кам ва ниҳоят кам мебошад. Онур Туна ҳатто ҳангоми мусоҳиба мекӯшад ки аз саволҳо дар бораи ҳаёти шахсии худ канорагирӣ кунад, зеро ҳамагон аллакай медонанд ки ӯ духтарбоз аст. тибқи овозаҳо дар замонҳои гуногун ӯ бо духтарҳои гуногун вохӯрдааст, аммо ин муносибатҳо наметавонад ҷиддӣ бошад. ӯ давоми 2 сол бо ҳунарпеша Ясемин Ален буд ки актёр дар филми Ҳаёт идома дорад бо ҳамдигар наздик шуданд. мулоқотҳо аз сабаби хиёнати ӯ ба анҷом расиданд.
طبق اطلاع یاسمین وی در مناسبت‌ها جولیت واقعی بود، اما رومیو از اونور به هیچ کس تبدیل نیافت. پس اکتور 6 ماه را در آغوش مدل نیل اتش سپری کرد. موافق یکی از فرضیه‌ها هنگام کار در فیلم دتکتیو بزرگ فلینت اونور توره با توجه به پایان با برک یوزوتانا شناس شده با هم نزدیک گردیدند و کمی پیش از آن اکتور با گیزا جیگاتزی یکجویه شد، اما مناسبت آنها نیز دیر دوام نکرد. کمی بیشتر از 2 ماه یگانه محبتی که پایدار است این رابطه با همکارش سیدا گیوون بود. سال 2015 مناسبت آنها آغاز یافت و اونور تونا حتی در اینستاگرام خود سلفی مشترک را نیز نشر کرد، اما عمر عاشقانه این جوانها دیر دوام نکرد. مخلصان اکتور از این سبب به این جوان زیبا اظهار نگرانی نمودند. حقیقت آن است که واسطه اخبار عامه اطلاعات را درباره جداشوی آنها فاش کرد، اما بدون خردترین جزئیات. کمی بعدتر جفت رسما وضعیت را روشن کردند، اما مردم الکی دیگرگونه قبول کرده بودند. اکتور دیگری که ما حرف میزنیم هزال توریسان یکم مارس سال 1985 در شهر انقره ترکیه تولد شده است. به دانشگاه فاکولتت مناسبت‌های بین‌المللی داخل شده است، اما برای آرزوی دیرینش اکتریس شدن هزال تحصیل را در کورس سیوم ترک کرد. بعد وی به فاکولته تئاتر دانشکده انقره داخل شد. از بس که این عمل هزال به والدان او محض تا آن لحظه که دخترانشان را در صحنه دیدند جنجال کردند. در سال 2010 او اولین بار در سریال استار فینیش برآمد کرد که در آن هزار در 3 قسم بازی کرده است. پس از ختم دختر به استانبول کوشید و در آنجا در تئاتر محلی کار کرد. هزار زود به سنجش‌ها می‌رفت، اما تنها در سال 2014 به او بخت آمد کرد و اینچنین در نمایشگری فیلم‌های در قطار چپ و سلسله فیلم انتقام شیرین شرکت ورزیده است. سال 2017 وی در سریال معروف ترکی خانم فضیلت و دخترانش نقش گرفت که در آن نقش یاسمین اگمن همسر گوخان اگمن یعنی تولگا گولش را اجرا می‌کند. در سال 2018 وی در سریال کشتارهای خرد و بیجان بازی کرد. درباره حیات شخصی و هنرپیشه معلوماتی نیست.